дар пасманзари нокомиҳои низомӣ дар ҷанг бо Украина, мақомоти Русия барои ҷалби мардум ба нерӯҳои мусаллаҳи худ аз усулҳои нав истифода мекунанд. бо вуҷуди изҳороти чандин маротибаи Кремл, ки дар Русия сафарбаркунии иловагӣ сурат нахоҳад гирифт, рӯзи 14 апрел Путин қонун дар бораи даъвати электронӣ барои афроди ба хидмати ҳарбӣ ҷалбшавандаро имзо кард. илова бар ин, ҳадафи ҷалбкунандагон боз муҳоҷирони меҳнатӣ қарор гирифтанд. ин дафъа мардуми Осиёи Марказиро ба майдони ҷанг фаъолона даъват мекунанд. мусулмононро дар масҷидҳо ҷалб карда, ҳатто ҳангоми намозгузорӣ низ ҷалбкунандагон мардуми ба масҷид омадаро ташвиқ мекунанд, то бо шартнома ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи Русия шомил шаванд. далели аслии ҷалбкунандагон ин аст, ки онҳое ки пас аз 6 моҳ ё 1 сол дар артиш хидмат карданд, ба таври содда кардашуда соҳиби шаҳрвандии Русия хоҳанд шуд. ба муҳоҷирони меҳнатӣ ки ба ҷанг сафарбар мешаванд, имтиёзҳои зерин дода мешавад. қабули шаҳрвандии Русия бо роҳи содда кардашуда, маоши на камтар аз 190 000 рубл, беш аз 2300 доллар дар як моҳ. имтиёзҳои иловагӣ: тиббӣ, нафақа, манзили зист. коршиноси ташкилоти ҷамъияти байналмилалӣ Тонг ҷаҳонӣ Ҷалолуддин Рустамов ба BBC дар бораи ҷалби муҳоҷирон аз ҷумла ӯзбекҳо ба ҷанги Украина аз куҷо ва чӣ гуна ҷалб мешаванд изҳор намуд. ба мо аз манотиқи мухталифи Русия хабарҳо меояд, ки барои ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба ҷанг таблиғот анҷом дода мешаванд. ҷалбкунӣ асосан дар ҷойҳои ҷамъшавии муҳоҷирон, нуқтаҳои муҳоҷиратӣ, хобгоҳҳо, масҷидҳо ва дар ҷойҳои корӣ гузаронида мешаванд, мегӯяд ӯ. шабакаи телеграмии хабари Сирена бо такя ба як корманди маркази Сахарова хабар дод, ки рӯзи 4 апрел дар ин ҷо мавҷи дуввуми таблиғот барои хидмати шартномавӣ дар артиши Русия оғоз шуд. ба ҳамаи муҳоҷирон китобчаҳо дода мешаванд, ки пешакӣ ба забонҳои тоҷикӣ ва ӯзбекӣ тарҷума шуда ба нуқтаи сабти шартномаҳо фиристода мешаванд. дар ҳоли ризояти муҳоҷир ҳамаи ҳуҷҷатҳо дар худи ҳамон ҷо имзо карда мешаванд. илова бар ин, дар интернет аксҳои китобчаҳое, ки дар намози ҷумъа дар масоҷид тақсим мешаванд, ба таври густарда паҳн шудааст. дар китобчаҳо амалиёти Русия бо амалиёти паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам барои ҳифзи давлати исломии нав таъсис муқоиса карда шудааст. Вот паспорт, все есть. Смотри, вот смотри, не закрывай, пожалуйста. Вот, Что непонятно? паспорт и прописка, все есть. А что держат тогда? Да? Что не отпускают? Не знаю.